дар доираи ҳамкориҳои дуҷониба ва бисёрҷониба дар бахши фарҳангу иттилоот ва технологияҳои рақамӣ мунтазам намояндагони сохторҳои марбута дар чорабиниҳои гуногуни минтақавию байналмилалӣ ширкат менамоянд. Дар ин замина ҳоло ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон дар яке аз чорабиниҳои соҳавӣ ки дар доираи созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Пекини ҷумҳурии мардумии Чин ҷараён дорад, иштирок дорад. Гузориш дар ин бора. дар заминаи рушду густариш ёфтани ҳамкориҳои судманди тарафайн миёни кишварҳои гуногун ва созмону ташкилотҳои бонуфуз, намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон зимни сафарҳои омӯзишиву корӣ дар ҳамоишу форумҳо ва мизҳои мудаввар ширкат намуда, ҷумҳурии моро миёни дигар давлатҳо муаррифӣ менамоянд. Аз 15 то 18 октябри соли 2025 дар шаҳри Пекини ҷумҳурии мардумии Чин мизи гирди кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай дар мавзӯи идоракунии глобалӣ баргузор мегардад. Ин чорабинӣ ба ифтихори 80-солагии таъсиси Созмони Милали Муттаҳид роҳандозӣ шуда, онро идораи Чин оид ба нашр ва паҳнкунии адабиёт ба забонҳои хориҷӣ, дабирхонаи Созмони ҳамкории Шанхай ва Институти тадқиқотии байналмилалии Чин ташкил намуданд. Мавриди зикр аст, ки дар ин чорабинӣ ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок доранд. дар рӯзи аввали ин ҳамоиш иштирокчиён аз ширкати Keda Sunfei боздид намуданд. Мавриди зикр аст, ки он яке аз ширкатҳои пешсафи технологӣ дар ҷумҳурии мардумии Чин ба ҳисоб меравад. иттилоъ дошт шуд, ки Keda Sunfei аз ширкатҳои пешқадами технологӣ дар ҷумҳурии мардумии Чин буданд. Он дар самти таҳия ва татбиқи системаҳои зеҳни сунъӣ фаъолият менамояд. Самтҳои асосии фаъолияти ширкатро таҳияи технологияҳои шинохт ва бандубасти овоз, коркарди забони табиӣ ва эҷоди ҳалли инноватсионии зеҳни рақамӣ ташкил медиҳад. бино ба иттилои масъулин, ширкати мавриди назар соли 1999 дар шаҳри Ҳефей бо дастгирии Донишгоҳи илму техникаи Чин таъсис ёфтааст. имрӯз он ба яке аз ширкатҳои пешсафи ҷаҳон дар соҳаи технологияи овозӣ ва ҳалли зеҳнии масъалаҳои соҳаи маориф, тандурустӣ, шаҳрҳои ҳушманд ва идоракунии рақамӣ табдил ёфтааст. иштирок дар чунин чорабиниҳо ва боздид аз ширкатҳои пешрафта барои намояндагони кишвари мо ҷиҳати рушди малакаву маҳорати касбӣ ҳамқадам будан ба технологияи рақамии замони муосир заминаи мусоид фароҳам менамояд. ҳамин аст, ки ҳузури масъулини сохторҳои гуногун дар чунин ҳамоишҳо мунтазам таъмин карда мешавад.